Ассалому алейкум бародаро. Имрӯз мехостам дар бораи чӣ хел интервю онлайн собеседование мегузарад, дар бораи ман худам чӣ хел гузарондум, мақсад ба шумо бифаҳмонам ва бугум. Ва бисёр бародар мехостам ки як ҷои ором боша, як ҷои хубе боша ки барои шумо хушрӯ карда бифаҳмонам. Лекин наёфтам аз сабабе ки мақсад аз пушти кору борам хеле дига натонистам ва ҳозир ҳам камтарак вақт ёфтам. Мехостам бифаҳмонам ва бугум ки чӣ хел собеседование ма гузашт ва бисёр бародаро барои ҳамин время барои онлайн собеседование вақтша гирифтан хеле азоб кашидастанд апо ако мефаҳмам ва як намуди роҳош ва чандин намуди яктане ва чандин намуди роҳош ҳозир ман ба шумо мегӯм. Агар бародарое ки шумо бошанд ё имкониятотон боша ва кадоме ки мисол хубтар ва мардуми урус мегӯянд ки шустри бошанд, иншоалло боварӣ дорам ки тезтарак мисол ҳамин онлайн собеседованиеро мегузарем. Бародаро ҳамин хелшити рости гап мо гирифтем времяра хеле азоб кашидем, где-то як моҳ азоб кашидем, вақта гирифта натонистем. Қариб як ҳафта шабо хоб кардагӣ накардем ки времяра бигирем. Лекин хай худованд чизеро ки бихоҳ ҳамун мешавад. Мо рости гап времяра гирифтем, где-то рӯзи намедонам 8-9 феврал буд, мо ба то рӯзи 21 феврала гирифта будем ки дар рӯзи 21 феврал мо бояд онлайн собеседованиеро бигузарем. Рости гап ман ду-се рӯз хеле переживати сахт кардам ки мақсад ман чӣ хел успеҳ мекунам бигузарам ва чӣ хел саволо меояд, сабабе ки одамое ки интервю гузаштанд ва ё онлайн собеседование гузаштанд ва ё бисёр гуфтанд ки ки най мақсад саволое метавад ки дар хаёлот нестай, мақсад ҳамин ягуна саволоро метаванд. Хай рости гап бародарое ки тамошо мекунед дар тикток прямой эфирда мебурам ва дар инстаграм прямой эфирда мебурам ва шумо медонед ки чандин то успеҳ то имконияти доштагим ёрдам мекунам, мефаҳмонам аз барои Аллоҳ. ва бародар ҳамин хел сари мақсад чӣ хел интервю ма гузашт. Мо рости гап 21 феврал да гирифта будем, то 21 феврал где-то 10-15 рӯз вақт буд. Ман хеле переживати сахт кардам ки мақсад чӣ хел мегузашта боша. ва дар ҳамин ҳолат бисёри бародаро дар инстаграм менависанд, дар тикток бисёр дар комментариҳо менависанд ки брат времяро гирифта натонистем, чӣ хел бигузарем, чӣ хел нагузарем. худованд ҳамин хел тавори шавад ки як бародар мақсад як-ду савол дод, мо қатишам хе гап мезанем, гуфтам бародар ина ихи кадан дар кор, ихи кадан дар кор. Ҳамун бародар чӣ хел кард, успеҳ кард собеседованиеро пешай ман гирифт ва бародар да занг задан. Ӯ бародар дар Москва зиндагӣ мекунад, номаш Усмон. Бародар дар Москва зиндагӣ мекунад. Вақте ки дар собеседование ӯро занг задан, мисол саволошона додан, пурсидан ва ӯ бародарро пурсидан ки мисол ягон бародар, ягон дӯсте, ягон шахси наздике дорӣ ки мисол қатъи мисол боша собеседование ваам як бора онлайн собеседование бигузаронем. И бародари мо мегӯяд ки чӣ хеле ки худованд тавори оварда, ҳамин хел гуфтае ки даҷаҳо ҳаста бародаро ҳастанд, лекин дар Санкт Петербурганд, мақсад ва мехоҳанд аз Санкт Петербург бигузаранд. Тамом дига ҳеҷ нагуфтае, хай саволоро додан, телефона каштай. Ба Илдар меган, ҳамун бародар Илдар беҳад инсони хуб, мардаки тенҷ, мақсад феъл рафторшам, гапзанишам чӣ хеле ки мо фаҳмидем. Бисёр бародар мегӯянд ӯ бисёриш хуб нест, лекин Илдар бародар бисёр мардаки тенҷ хуб будай. Баъд ӯ бародарро гуфтам ки ҳамин саҳар бомдод буд, намози бомдода хондаму қатъи падарам гап зади сабдам, гуфтам хай падарҷон як додтаям, хай дод падарро гирифтем, алҳамдулилла шукр ки дар ҳамун ҳолат ҳамун бародар баъд занг зад саҳари барохат ки бародарҷон, акаҷон, мақсад манам хеле гузаштам, манам хеле гуфтанд ки ягон бародаре дорӣ ки бигзара. Баъд вай занг зада, вай ман гуфтам ки илтимос сразу ҳозир бидро бинавис бигӯ ки бародарам уже тайёр дар Санкт Петербург занг бизана. Мақсад занг бизана, ман тайёрам ки собеседованиеро бигузарам, чунки 9 буд, 10 феврал буд. Ман гамда переживат кардам ки ман бигузарам да, мақсад ҳамин ғамам гирифтага ки ман чӣ хел бигузарам, чӣ хел. Короче вай сразу навис. Баъд ҳамун Илдар дар мақсад ватсапш ҷавоб дода ки агар ки ҳозир вақт дошта боша, ном фамилияша ва ҳамун пароле ки мисол заявкаро пур кардага равон кунад. Сразу гирифтам, копировать кардам, равон кардам. ӯ бародар хай партов Илдар дидай, гуфта ки занг бизан, ҳозир занг бизанам метавонад? Гуфтам да, я уже прямо сейчас готов, чтобы собеседование онлайн бигузарам. Рости гап саҳари барвақт чашмо ховолу фикри хел тамоман фикрам набуд ки мақсад ман да занг мезанам ё ки ҳамин рӯзи ман хеле чиз сар мешавад. Хай роз гап прическаро як паратов додем. Бародаре ки дар Санкт Петербург зиндагӣ мекунанд, имендан дар центр хонаҳои мақсад ай Пётр як, ҳамин хел мақсад чизо мондага, деволои калони мақсад хонаҳое ки связаш систа ҳамин хели. Ва бисёри бародаро гуфтанд ки агар связотон сус боша, бисёрш ҳам хел дарутон мақсад телефона мекушанд, шумо дига ҷавоб дода наметонед ва мумкин шояд биғалтед. Ва ҳамун ҳолада бародар хай занг зад Элдар, мисол навис якам ки ви готов, чтобы онлайн собеседование проведать? Гуфтам да, короче, я здравствуйте, я готов, да.
баъд мақсад занг зад хай бача простой ами где-то намедонам 28-30 сола бори метофт аз чико задагӣ ба хай здрастите ами хаем хел гуфт ки ами хел саволо нигоҳ кунед чӣ хел саволо метаҳанд гуфт ки ами хел ориф фалони ориф гуфтам да я ба гуфт ки ами хел номи шуморо дуруг дод ба ҷуръатон дод ки шумо уже тайёранд собеседование онлайн бизанед гуфтам ҳо бародари ман мақсад ман через ҳам биромадам ки собеседование онлайни маро бигзара рости гап ба худо номи бародарам ман намедонистам ки просто медонед дар инстаграму контакт чизои ман ҳамин хеле зиёд шуда якам фақат номрошон метавонад ному фамилияшон ҳеҷ комша намешиносам и бародарам ҳамин хеле ман ному фамилияш ягонча намедонам ба гуфт ки бародаратон номротон дод гуфт ҷурай нағза тенҷа мақсад собеседование қатиш бигзарен гуфтам ҳо мо бародарем якдигарем мақсад дӯсти сахтем гуфтам ба гуфт ту дар куҷо гуфтам дар Москвай ва аҳа гуфт дар Москвай гуфтам ҳо дар Москвай ба гуфт номаш чия якум саволе дод уже мақсад чӣ хел ранги ами закон подлост мегӯянд ами русо ами хело гуфт номаш чия ва номи ӯ бачаро ман намедонам ки номи бача и бародарам ман номаша намедонам на фамилияша на номаша ҳамин қайки мо номаша сахранид ам номаш ҳастай ӯ бечора номи мара сахранид кардаги не ки номи вая ман сахранид кардаги нестам ба гуфтам ки элдар если честно гуфтам это мой земля гуфтам ми хороший гуфтам ҷурай сахтему лекин гуфтам номаша намедонам хандид гуфт ки чӣ хел гуфт шумо дуругед мақсад номта намедонед гуфтам ки шумо гуфтам медонед ки мақсад мо дар Россия агар ки корам кунем мақсад миллати мақсад хеле дружнем якдигаремон қади рафтуомад гапзанӣ дорем лекин ака гуфтам мо да уха важн нестай гуфтам мақсад нома донистан самое главное гуфтам судушо гуфтам мақсад аз қалб мақсад дӯсти меҳрубонимон боша тамом хай гуфт майли хандиду майли гуфт баъд диюм саволаш гуфт ки та дар Россия как мигранти студенти ёки туристически омадаги чӣ омадаги бародарое ки мисол саволоро хушрӯ гӯш кунед чӣ хел саволо метаҳанд чӣ саволое ки мада омад гуфт ки туристически омадаги хондаисти ёки гуфт патент дори регистратсия дори гуфтам да я студент ман студентам гуфтам гуфт ту студенти патенти хеле чиз надори гуфтам не ман патент надорам мақсад ман студентам хондаистам гуфт фаҳмо значит патент дошта студентический билет дошта гуфт хорошо ба гуфт дар пишти миграцион дар миграсиони чӣ нависага гуфтам дар миграсиони работа нависага аз сабабе ки пандемия буд ман гузашта натонистам и хеле ҳолатиш ҳаст аймада бисёри бардорам хеле ман ба ҳамин хотир повтор мекунам гапа ки гуфтам ки ай ҳолате ки пандемия шид ман тоҷикистон биромада рафта натонистам ки ай Россия биромада натонистам ба ҳамин хотир сразу бо ман студентический спортам ҳозир студент айни ҳол хондаистам ба гуфт ки агар ки буд каде шумо бародар ҳамин время внимательно гӯш кунед гапошона чотка ҳамин вақт ай даст натиҳед ҳама чиро сари вақт бисупоренда ба гуфт ки хай ҳозир ман мекушам агане гуфт ту чира парту мақсад миграсиони та парту ман мебинам агар ӯ мекуш мумкин ки мара файрода мекунанд гуфтам не отключайте гуфтам мақсад накушен телефонтона ҳозир мебурам нишон метавам гуфт охи тара связит безебай баром қад связит безебай гуфт буромадам хай тирзо пирзоро ҳамаро ҳуй кардам телефон будем дар пеш тирза модум қатиш гап задам камтар связ сосарак шид сразу сумкаро вардам ҳуй кардам миграсиона нишон додам бо пушти миграсиона нишон додам ки водум я студентиш билет гуфтам штамп ҳаста ки ман студенту хондаистам ба уже саволо шуда гузашт мақсад гуфт ки ту медонӣ ки уҷа корои чӣ хелиян корои қинай оё ту барои ҳамода тоқат карда метавонӣ ту фикр кардӣ ки мақсад ту ҳамҷо барои оё ай уҳдаи ҳамун коро биромада метавонӣ ё не ман гуфтам да я умею я готов ба гуфт ки имена куҷода мехонӣ гуфт мақсад клубник ҷамъкунида капустчинида ёки севчинида ёки мақсад гулчинида чизда ту кор мекунӣ гуфтам фарқш нест самое главное кор боша гуфтам ман коркунӣ омадам бояд кор кунам гуфтам гуфт кор кардани гуфт ҳо ба гуфт дар бораи мақсад Англия Великобритания медонӣ ки уҷа чӣ хеле корай чӣ хеле гуфтам ҳо медонам мақсад ман ҳар як одаме ки ягон ҷо рафтанӣ боша пешава бояд маълумот дошта боша куҷо мерава ва дар бораи чӣ уҷа чӣ кора чӣ хел миллатаи мисол ҳама националист ҳама чиша бумузад гуфтам ман хондам дидам мигранти чӣ хел дар уҷа коро барои мигрантҳо корай мақсад чӣ коро мекунанд ба гуфт ки мақсад ту медонӣ жилиё чанд сум дар уҷа ҷои мақсад ҳамун квартиро чанд сум аста ҷои хоб чанд сум аста ва ман сразу гуфтам нигоҳ кунед фикра чӣ хел тов метавад вай хост ки мақсад ман кай ҷа барам мисол дар Лондон месам дар ҷо месам ой ман мерам дар ҳамҷо тоқат карда метавонам ба гуфт ки ту медонӣ ки дар ҷои ҳамун хоб мақсад ҷое ки хоб мекунӣ чанд сум метаванд гуфтам ман дар ҳамин ютуб дидам мақсад примерно гуфтам $150 гуфтам ҳамин хеле ҷои хобш омада примерно гуфтам ҳамин хеле чиз агар хато накунам гуфтам ҳамин хеле чиз фаҳмидагиам ҳамин хеле гуфтанд ба гуфт ту гуфт куҷора дидӣ гуфтам именно Лондон гуфт агар айҷа барои Лондон наместӣ гуфт ки агар ту мақсад ҳаминҷа барои мақсад Лондон да истудани ёки дар неш ягон ҷои дига да
не гуфтум куҷоеда ки мақсад ҳамун кор боша, гуфтум ман дар ҳамун ҷо местам, ба хотире ки ман мехоҳам кор кунам, по закону зиндагӣ кунам, проблема наша. Ва ё фикр мекунам ки одамое ки камтар урусишон хуб боша, англисишон хуб боша, медонанд ки ҳозир агар уҷа бира 8-9 фунт стерлинг, мисол ҳамун соати кори бародаре ки дар ҳамун ҷо кор мекунанд 8-9 фунт стерлинг ай. Одамое ки дар он ҷо кор мекунанд мисол ҳамин қадар нархай. Уже ту город биё, англисит хуб боша, забонот хуб боша, мақсад дигар ҷои кори ҳаста ки 12 фунт стерлинг, 19 фунт стерлинг ай. Ҳамин хеле чиза шумо медонед ки мақсад шумо дар он ҷо наметонед истода, мақсад закониро мақсад вайрон мекунед, шумо меред дар дигар ҷо, мақсад камтар кори баланд қатъи, олӣ ки баланд қатъи кор мекунед. Ва ё савола ҳам хеле чӣ метавонад да психологически метавонад. گفتم نه من میخوام که ویزا شما را بگیرم. ویزا شما چند قیب باشه، میخوام ایروی قانون شما و ایروی قانون فیرم شما و ایروی همون ویزا کار کنم. بعد گفت که من بودو اگر ما تو داوز ویزا 6 ماه تیمو، لیکن تو برای داوجا 2 ماه کار شو دیگه کار نباشه، تو چیکار میکنی؟ مثال میره اگم استرویکا فایروت کنه، استرویکا دا میره چی دا. گفتم که اگر که خیلی کار نباشه، مقصد من میرم مثال میگردم میام، یا گفتم روسیه میام، یا که مقصد تاجیکستان، گفتم میرم مقصد کار نباشه چیکار میکنم داوجا بیفایده. گفتم با وای فهمید که مقصد با ما گرفته اگم جو دیگه میرم دار. من گفتم که خیلی کار نباشه هیچ گم نمیخیزه، میایم باش داد میکنیم، خاطر شما کار میکنیم که مقصد خیلی گم نداره. اگر که دو ماه کار کردیم با اگم وقت دیگه با اگر شما در وکانسی پیدا شید با چرز یوردم شما مقصد با دیگه کمپانی خاطر مقصد دیگه دولتو میریم، ما میخوایم خاطر شما کار کنیم. گفت فهمو با سوالاش هم خیلی بود که اوجا میدونی که مثلا برای که تا اگر از ما تو دا ویزا بتیم تو جا میره پلی خونه، پلی سویت، پلی گاز ایارا میتی، گفت نالوگ میتی. گفتم میدونم ها مثلا ما کار کنیم اگر جا پلی نالوگ پلی سوسو میتیم. و گفت که همین قدر کار شما میکنین، مثلا همین پلی که کار میکنی در اون 2 ماه 3 ماه 6 ماه چند ماه کار میکنی، همین پلاتر چی کار میکنی و یا میفهمم که مثلا میخوام که بفهمم تو برای چی صرف میکنی. و گفتم که میخوام که میدونن که در طرف وستاک مقصد مردم همین 20-22 سالشون اوجا میخوان که مقصد توی کنن، زن بگیرن، خونه و در کنن. من در خیلی پرابلمای گفتم من میخوام که پلا کار کنم، بیام زن بگیرم، خونه و در کنم و بعدا با کاری خوب کنم. یا اگه نمود بیزنس کشم برای زنده، برای سل حیات زندگیم، برای مقصد پیشرفت زندگیم همین کارو کنم. گفت ایت خراشا. بعد با من خودم پرسیدم شد، گفتم که یا گفتم английский язык тоже пригодится, гуфтум ҷода. Масалан английский язык дар кор мешава ҳамҷода. Гуфта английский язык медонӣ? Аки соз намефаҳмам? Гуфтум ҳо медонам. Гуфт это хорошо, гуфт нормально. Гуфти лекин гуфт с той стороны гуфт плохо ки масалан шумо бо кора партофта наренда, масалан шумо английскитон хуб боша, шуморо дигар колоре ки ойликш баланд боша прилагат кунам субрен. Не гуфтум не масалан хавотир нашен. من میخوام که قطعی شما کار کنم، چند ماهی که کار کنم، مقصد من میخوام قطعی شما کار کنم، په زکان شما کار کنم. گفت فهمو ات میدونی گفت که آدمی که مقصد اگر که حوز بروند اگر همین زکان ما را ویران کنن، ایری ویزای ما کار نکنن، شهر ما بستن با بگریزن اگم جو دیگه برن و گفت جو دیگه نمیتونن قطعی ما ساتو میشکنن کار کنن. همین خیلی سوال داد با جو سوال داد که تو میتونی که در تاگی بارون کار میکنی، در تاگی مثال خنکیو کار میکنی، زمینی خنکای زمینی پول همین مقصد با توجیکی بگن چالچق مالچق تو دام خیلی جا کار میکنی، در دوری پرنی کار میکنی، تو همین را قوت کردن میتونی. گفتم ها میتونم. سامی گلانی اومد گفتم ما در سیل در حیات زندگی سیل هست. گفتم ما باید هم سیل را دبیت سکنم، ما باید کار کنم، همین خیلی زندگی ما پیش برم. گفت خراشو. گفت که تو در مقصد سیل هست برای زندگی برای حیات پیش بردن. با گفت که او جرأت گفت که نوش نمیدونی. گفت مقصد میخوای قطعیام برای. گفتم ها ما را قطعیام طوری که ما قطعیامو میرم. گفت خیلی تمام با بسیار سوالات داد تا ایدم برامدگی خیلی شال با در پرامای فیر گپ میزنم. گفت که добро пожаловать, گفت вы уже گفت прошли собеседование, گفت مقصد گفت چی میاد سابشن میاد شما собеседование گذاشتین گفت برای مقصد اینترویو گذاشتن در یکاترینبورگ پول داری. گفت مقصد رفته میتونی خود обеспечить کردن میتونی چون که گفت تو استودنتی. گفتم ها ما دارم پول دکسام تانگا نیست. گفتم ها دارم من میتونم رفته سامی گلانی اما تسترک برام همونجا بدرم مقصد تسترک همین ویزا پیزا طوری کنم در دستم بگیرم. گفتم من تیارم میگذارم همه چیز обеспечить کردن میتونم. با ایسا گفت подожди گفت تو گفت در کدام کارو در همین روسیه کار کردگی؟ گفت یگام страна دیگه یگام دولت دیگه رفته کار کردگی؟ گفتم نه толк همین روسیه در کار کردگی. با گفت چی کارو کردگی؟ اگه چی خیلی که основной کار کردگی اون کارو را بگم باید در حیات شما را کار دانا میگیرم. من گفتم ها مقصد ما در جای مقصد سخی همه овощи фрукти да кор кардагиам. Ба гуфт оз кор кардеси? Гуфтум не дане время нигде не работаю, ҳеҷ ҷо да кор намекунам. Гуфтум ба гуфт барои чӣ? Гуфтум аз сабаби ки карантин шид, коронавирус шид, бисёри корхонаҳо маҳкам карданд, ба ҳамин хотир корхонаи мо маҳкам кард, кор нест, ман мехоҳам ки кор кунам.
ва гуфт чӣ хеле кор? Гуфтам ки мақсад овуши фрукти сабират мекардем, мефурӯхтем, продават мекардем, ҳамин хеле. Ба гуфт харашо, беҳтарин гуфт. Хай гуфт тамом, агар шумо гузаштен ждат кунед, қати ҳамун дуругтон гуфт, қати ҷуръатон гуфт, мақсад биёин собеседниера якҷоя бигзарен. Гуфтам ҳазор раҳмати калон. Ҳамин ҳазор раҳмати калон гуфтам, вай ҳам хирсан хандид. Ман хай хандидам, гуфтам ё чи хороший человек, огромное спасибо, что наших мигрантов поддерживаете. Ака ман ай пешти худам ай тамоми моҷиро гап задам. Гуфтам ки вы сами понимаете, что у нас такой плохой, ну плохо здесь, чтобы зарабатывать деньги. Огромное спасибо, что вы нам поможете. Ҳамин мақсад шумо маро ёрдам мекунед мигрантора. ҳазор раҳмат, шумо фирма шумо беҳтарин. Хай камтарак таърифшон кардем. Хирсан шид, хай ваям доволни мо мақсад ай кор кадаги розӣ шидем. Ва гуфт ки шумо уже дата время собеседования, мақсад интервьютон Екатеринбурга бигирен. Ва ман сразу дар омадам, уже бародарое ки мисол шумо ай собеседование гузаштин, уже ҳозир бо собеседование барои интервью мақсад Екатеринбург рафтан, ирам қиин шида. Мақсад ирам уже мақсад вақтоша гирифтан қиин шида. Дигар нигоҳ мекунӣ нест, ҳамун вақташ дигар нест. Дар ҳамун ҷое ки мисол менависа, мебура ки страна Россия, город Екатеринбург, а вақте ки бояд собеседование бигири, бояд Екатеринбург буре, ҳамун нест. ҳозир ҳамун ҷодам одам бисёр бад шидагай. Хай бародаро иш қилиб бигап ёфтем, время ёфтем, алҳамдулиллоҳ шукр, билетам харидем ва илтимос мекунем дар ҳаққи мо догу бошем ва дар ҳаққи тамоми мардуми муҳоҷир догу бошем ки ҳамин корро осон ва сабуктар бигзаранд ва ҳар чи тезтар мақсад документошона бигиранд, мақсад ба сӯи Европа ҳаракат кунанд, ба сӯи Великобритания, Англия, штоби то як зиндагии ҳалола мардуми тоҷик биёва ва пешрафт шава. Илтимос мекунем якдигарамон бародаро дастгирӣ кунем ва иншоллоҳ пешрафти зиндагӣ мо мешавад, пешрафти зиндагии бародаро мешавад. Иншоллоҳ як рӯз не як рӯз агар ки беплан ёрдам када бошем, хуби шумо мо да мераса ва хуби мо ҳам иншоллоҳ шумо да мераса. ҳазор раҳмати калон. Ба бародарое ки бадан уҷада саволот мепурсанд ки духтаро да мепурсанд, апои ки ҳастен шуморо мепурсанд ки оё шумо медонед ки мақсад духтарен, қуввати мақсад коркунӣ бачаҳоро надорен, шумо оё мақсад уҷа рафтен касал шиден, уҷада шумо да мисол фалон фалон мазо гирифтан дар кор барои мақсад занако, барои бачаҳо шумо да мана фалон фалон ҳамихел таблетка ҳамихел мазо гирифтан дар кор. Шумо медонед ки да уҷа мақсад яхел аллергия дорен, ая погодаш ё ки яхел мақсад тез касал мешен ай бода ҳавои ҳамуҷа. Ба ҳам хотир бародаро апое ки мақсад организмтонда боварӣ дорен ва саломатитонда боварӣ дорен, илтимос ҳамоат биспорен ва кадомое ки уруситон суста беҳуда наспорен ки агар ба шарте ки шумо ҳамаи ҷарам бигзарен, уҷа рафтанда қиинтон мешавад, чунки шумо бо дигар миллатҳо кор мекунед. Мисол мо тоҷикем, дар бари мо қирғиз ҳози уҷа қирғизо через UKVor, через дигар намуди фирмо рафтесиян, қирғиз узбеко, хай ки иш таваккал ба Худо, мақсад ёра мегзаронану, лекин ба дигар мисол миллатҳо Беларусия, Латвия, Литва, Румыния, Абхазия, боча Болгария ҳамё қати кор мекунед ва ё бисёрш урусиро намедонад, баъзеёш урусиро намедонад, бисёрш ба англисӣ гап мезананд ва бисёрш ё ки забони урусӣ қати гап мезананд, шумо урусиро надонед ё ки забони англисиро, камтора мушкилитон меғалта. Ва бародаре ки беис дар Инстаграм навистесен, дар TikTok навистесен, иншоллоҳ кӯшиш мекунем ки як TikTok навҳӣ кунем, полниход ҳамаи кор боша айсар кунем, штоби бародаро шуморо дабавит кунем, чунки TikTok медром мардума дабайт када намешава ва мақсадшона фаҳмида намешава. Бисёр вақт барои ҳам дар Инстаграм видео кадистам ва Инстаграм қати TikTok YouTube дар ҳамҷа медумонам. Бародаро дроен дастгирӣ кунен, иншоллоҳ чӣ хел интервьюро гузаштам, ман интервью ки чӣ хел уҷа рафтам Екатеринбургда, чӣ саволот додан, чӣ хел шид ё ки бародаро ки против набошанд, дар уҷа мерам бо қатишон сёмка мекунам, ҳама чиро мефаҳмонамтон. Ай шумо фақат чӣ бародаро, ай шумо фақат бародарам ки якдигарро дастгирӣ кунем ва ма чӣ хеле медонем ки дар ҳамин сайти YouTube пеш вақт видеои маро дидаги бошед, товар савдо мекардам, ай сабабе ки ҳозир видеоро кадистам, мақсад товарои худро фурӯхта натонистестам. Ман бодо ягон вақт товар мондум, ягон чиз барои фурӯшӣ мондум, шумо хавотир нашед, чунки ай пули мақсад кор кардаги ман пул кор мекардам, чунки ман дар ягон ҷо кор намекунам. Хай ин ҳол дар аэропорт пул қарор дорем, дар меав як каса мақсад иҷа бародаре ҳастанд, хай ки ба пули иҷа намешавад, бояд одам ягон доходи дигаре дошта боша, зиндагиша пеш бурданда. Ва чӣ хеле медонистем ки пеш аз сайти YouTube, канали YouTube қати, канали Instagram қати ма мақсад товар савдо мекардам, навошники, чихол, стекло ё доро барои мӯи сари фарбешавӣ, харобшавӣ, ҳам хеле чизо. Ман бодо ҳам хеле чизоро модум, бародаре боша дастгирӣ кунед. Худованд ҳаматона нигаҳбон. Кӯшиш мекунам видеои нав бирорум ва саволое ки бо бародаро интервьюшон гузашт ваёро айсар кунам. Аллоҳ ҳаматона нигаҳбон. Ягон гапи безеб зада бошам, ягон ҷо хато карда бошам, ай ҳаматон бахшиши зиёд ва ай худованд дуо мекунам ки тамоми мардуми тоҷик ба қуллаҳои баланд барасанд ва имони комил барои ҳар яки мо насиб кунад. Худованд нигаҳбонтон.